хуруҷи сартосарии коронавирус дар ҷаҳон маросими ифтитоҳи қитъаи роҳи мошингард аз муҷассамаи Сино то дарвозаи ғарбии Душанбе иборат аз ду эстакадаи сетабақа ва ду роҳи дутабақаро ба таъхир гузошт. ба қавли масъулон, ҳоло ин қитъаи роҳ тақрибан ба куллӣ омода аст, аммо барои анҷоми корҳои ниҳоӣ ҳавои мусоидро мунтазиранд. аз тарафи дигар ин пайдо шудани проблемаҳои мақсад ва бои нишонотад коронавирус ки инженерои соҳавии хориҷи мо вақте ки истироҳат моҳи январ феврал рафтанд, баъд аз пайдо шудани ин дигар ба ё раҳбанд монданд, мутахассисон хеле бисёртар омода натонистанд. қаблан мақомоти шаҳрдории Душанбе эълон карда буданд, ки сохтмони қитъаи роҳ аз муҷассамаи Сино то дарвозаи ғарбӣ бо кулли иншооти ёридиҳанда то рӯзҳои Наврӯзи соли ҷорӣ ба анҷом хоҳад расид. вақте ки сарвазир ва вазири нақлиёт барои ошноӣ ба сохтмони эстакадаи сетабақаи роҳҳо ба он ҷо рафта буданд, онҳо ваъда доданд, ки то ҷашни Наврӯз мавриди истифода қарор медиҳанд. аз ин рӯ манзилҳои баландтабақаи атрофи роҳро таъмин карда истодаем. дарахтон шинонда истодаем, моро вазифадор карданд, ки корҳоро дар он ҷо оғоз кардем. масъулон сабаби дигари ба таъхир даромадани анҷоми умури сохтмонӣ дар ин тарҳро ба мунфаршкунии қабати ниҳоии ин роҳ вобаста медонанд. зеро қабати севуми роҳ ба намуди махсуси асфалт пӯшонида мешавад, ки онро танҳо дар ҳавои хушк ва гарм имкон дорад болои ҷода хобонид. дар роҳи давродаврӣ дута пул сохта шудагӣ аст. бо бигар аз ин дар бурӯчи гуфтам кӯчаи Маяковский ки пул сохта шуда дар ҳамин марҳалаи дигар куш мешавад. боз дар бурӯчи хиёбони Саддом Мақсум бо кӯчаи Боҳвадинов сохта шуда ба истифода шуд. тарҳи бозсозии қитъаи роҳи мошингард аз муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино то дарвозаи ғарбиро Бонки Аврупоии бозсозӣ ва рушд ба маблағи ҳудуди $40 миллион қарз ва кӯмаки фаннӣ маблағгузорӣ кардааст. эстакадаи нахустин дар буриши хиёбони ба номи Бобоҷон Ғафуров ва Нусратулло Мақсум 2 сол қабл мавриди истифода қарор дода шуд, вале ҳаракати нақлиёт тавассути ин эстакадаи сетабақа танҳо дар ду табақаи он имкон дорад.